ассалому алайкум бародарон, тамошобинони канали Оянда. Ин ҳодиса тахминан 2-2.5 моҳ пеш рух дода буд. Як рӯз барои хондани намози ҷамоа ба масҷид мерафтам ва аз назди се марде оҳиста гузаштам, ки онҳо низ ба масҷид раҳсипор буданд. Ногоҳ гуфтугӯи онҳо ба гӯшам расид, ки яке ба дигаре мегуфт: шумораи сироятёфтагон дар амрико нисбат ба хитои зиёд гаштааст. Ва дигаре дар ҷавоби ӯ гуфт: беҳтарин шудааст. Ман дар намозҳоям ҳамеша дуо мекунам, ки ин беморӣ амрикоро зиёдтар фаро гирад ва зиёдтар амрикоиҳо фавотанд. ин суханҳо қариб ҳеҷ аз ёди ман намебарояд ва ман дар ҳайрат мемонам, ки чӣ гуна ин қадар бадбинӣ, кинаву адоватро мо нисбати халқият ё миллате метавонем дар дили худ нигоҳ дорем. Ман намедонам, ки ӯ аз амрикоиҳо чӣ бадӣ дидааст. бо чунин дили нияти нопок ба масҷид барои намоз хондан меравем ва инчунин даъвои онро дорем, ки мо пайрави пайғомбари дини ислом Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст. яъне он кас ба мо намунаи ибрат, роҳнишондиҳанда ҳастанд ва мо бояд он чиро, ки ӯ тавсия додааст ва худ амал кардааст, ба қадри имкон ва тавоноӣ кӯшиши иҷро карданашро кунем. ман аз дин он қадар чизи зиёд намедонам ва қисме аз гуфтаҳоям шояд хато ҳам бошанд. аммо ҳадисҳою ривоятҳое, ки оиди пайғомбарамон ва зиндагиашон ҳастанд, онро мегӯянд, ки пайғамбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар баробари зулму таҳқири мунофиқу мушрикон ба онҳо некӣ мекард ва ягона коре, ки дар баробари амалҳои бади онҳо анҷом медод, дуо дар ҳаққи онҳо буд ва аз даргоҳи худованд ба роҳи рост ҳидоят ёфтану исломро қабул намудани онҳоро мехост. оиди пайғамбар ва зиндагиаш, оиди ислом, ба фикрам шумо аз ман дида зиёдтар медонед, аммо агар ки надонед, аз ҳадисҳо метавонед пайдо намуда хонед. умуман агар қиссаи пайғамбаронро ҷустуҷӯ кунед ва хонед, омӯзед, дар кам ҷойҳое шояд пайдо кунед, ки мисол ягон пайғомбар дар ҳаққи ин ё он нафар ё ин ки ягон қавм дуои баде карда бошад. ба фикри шахсии ман дуои бад нисбати ин ё он шахс ё ин ки қавм ё ин ки миллат ё халқият зиёнаш ба худи дуокун ҳам мерасад ва шояд қадру қимататон низ дар назди Парвардигор пасттар гардад. ман инро аз ягон ҷо нахондам, ин фикри шахсии ман аст, зеро одамони босаводу боақл бениҳоят кам дар баъзе мавридҳо дуои бад мекунанд. аз ҳамин сабаб ҳам аз ҳама кори беҳтарин шумо метавонед дар ҳаққи дилхоҳ нафар, миллату халқият чунин дуо кунед, яъне худованд дили ӯро аз нури ислом мунаввар ва ба роҳи рост ҳидоят кунад. ин беҳтарин мешавад ҳам барои худатон, ҳам барои нафаре, ки дар ҳаққаш дуо мекунед. худованд зоти донотарин аст ва он чизеро, ки ӯ медонад, ҳаргиз ману шумо намедонем. он бандаи мунофиқ, он бандаи кофирро шояд худованд рӯзе аз рӯзҳо ба роҳи рост ҳидоят кунад ва ӯ аз ману шумо дида муъмину мусалмонтар гардад. яъне шумо дар асл намедонед, аммо дар баробари ин шумо мехоҳед, ки пеш аз оне ки ӯ мусалмон гардад, кофир аз дунё гузарад. ба фикрам, ки ҳеҷ гоҳ намехостед. дар баробари ҳамаи ин мо бояд дар зиндагии худ гуфтори нек, рафтори нек, кирдори нек ва пиндори некро шиори худ қарор диҳем. як қоидаи тилои дигар низ мавҷуд ҳаст: он чизеро, ки ба худ раво намебинӣ, ба дигарон низ раво мабин. яъне ту имрӯз азобу ранҷу машаққат ва бемориро ба худ ва оилаи худ раво мебинӣ? ба фикрам, ки ҳаргиз на. пас ин гуна ки ҳаст, ба дигарон низ раво мабин. чӣ фикр мекунед, ки дар амрико мусалмонҳо мавҷуд нестанд ё ин ки онҳо сироят намеёбанд? ҳеҷ гоҳ фаромӯш накунед, ки ҳар зиёну зарар ё ин ки балое, ки ба сари ҷомеа ва давлат меояд, мардум онро аз рӯи моликияташон, сарватмандон камтар ва мардуми оддӣ, фақирону камбағалон бошанд, зиёдтар товон медиҳанд. инро фаромӯш накунед. ҳақиқати зиндагӣ ин аст. ҳоҷат ба мисолу исбот овардан нест. дар охири ин видео ба шумо гуфтаниям, ки рӯзҳои охири моҳи мағфирати гуноҳ ва раҳоӣ ёфтан аз оташи сӯзони ҷаҳаннам, моҳи бузурги шарифи рамазонро самаранок истифода баред. якдигарро авф кунед. аз даргоҳи худованд талаби бахшиши гуноҳҳо ва дуогӯи дуоҳои нек дар ҳаққи якдигар бошем. хусусан дар ин рӯзҳои вазнин сабру таҳаммулро пеша карда якдигарро дастгирӣ кунем.
дар хона нишаста он қоидаву қонунҳое ки аз тарафи Вазорати Тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати Тандурустии Умумии Ҷаҳонӣ пешниҳод мешавад, қатъӣ риоя кунем. Саломатии худ ва наздиконро ҳифз кунем. Агар имкон дошта бошад ба канал обуна шавед ва ба видео лайк гузоред. Инчунин агар тавонед ба дигарон низ фиристед. ин буд видеои имрӯза. То наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед. хайр.